дароғози боз як ҳафтаи нав ба шумо бинандагони азиз аз дафтари марказии радиои озоди дар ҷумҳури чехдуруд мефиристам шалои гулхоҷа ҳастам ва рӯзатон ба хайр бошад чун маъмул дар навиди бомдоди хабарҳои тоҷикистону ҷаҳонро гирдовардем ва бароятон дар чанд даққаи дигар хоҳам гуфт имрӯз октябр аст ва бовар дорам то охири субат моро ҳамроҳӣ мекунед аммо нахуст мебинем ки вази боду ҳаво чи гуна аст дар прага имрӯз ҳавоабрист ва гарми рӯзона бисдараҷаро ташкил медиҳад дар маскав низ ҳавоабри хоад будваа 7 дараҷа гарм мешавад дар душанбе ҳам ҳаво абриаст интизор меравад ки дар ҷараёни рӯз ҳарорат ба 24 дараҷа бирасад вичеслав валодин раиси думаи давлати палатаи поёнии парлумони русия ҳангоми сафари расми дар душанбе рӯзи 19д октябр бо раиси ҷумҳури тоҷикистон мулоқот кард мақомот дар хабаре гуфтанд ду тараф вази кунунӣ ва дурнамои муносибатҳои дуҷонибаву бисёрҷонибаи тоҷикистон ва русияро баррасӣ карданд дар инсбат вази сиёсии афғонистон ва мубориза бо зидди терроризм низ баҳс шудааст ба иттилои хадамоти матбуоти президенти тоҷикистон эмомалӣ раҳмон аз вичислав валодин хостааст иҷрои тарҳи сохтмони пан мактаби русӣ дар минтақаҳои кишварро еоадвалодин моҳи апрел имсол низ бо эмомали раҳмон дар бинои думаи давлатии русия суҳбат дошт ӯ он замон гуфта буд ки ба тоҷикистон кӯмак мешавад дар бунёди мактабҳо худи валодин рӯзи ҳажду октябр ба тоҷикистон омад вай дар суҳбати дигараш бо раиси маҷлиси намояндагони тоҷикистон шукурҷон зуҳуров масъалаи муҳоҷирони кориро баррасӣ кардааст баъзе аз хабаргузориҳо навиштанд и гӯё ҷониби тоҷикистон масъалаи пардохти нафақаи муҳоҷиронро дар миён гузоштааст вале муҳаммадато султонов сухангӯи парлумон инро рад кард султонов гуфт масъалаи муҳоҷират баррасӣ шуд раиси маҷлиси намояндагон хост дар доираи созишномаҳои имзошуда ба муҳоҷирони корӣ кӯмак кунанд вале дар масъалаи нафақа чизе набуд вичислав валодин гуфтааст соли гузашта муҳоҷирон аз русия ба тоҷикистон двн миллиард доллар фиристоданд ки ба тақрибан сеяки маҷмӯи маҳсулоти дохилии кишвар баробар мебошад мо бояд ҳама корро кунем ки ҳар касе русияро ҷойи кор интихоб мекунад бояд омода бошад ва забонро донад ааӯ беш аз як миллион аҳолии тоҷикистон дар русия кору зиндагӣ мекунанд аксари онҳо аз вазъи будубош ва иҷозаи кору бархурди мақомоти он кишвар шикоят доранд масъалаи дар тоҷикистон ва ё дар русия гирифтани пули нафақаашон низ муаллақ мондааст додгоҳи минтақавии кӯлоб як занро бо ҷурми куштани тифли шашмоҳааш понздаҳ сол зиндонӣ кардааст мақомоти додгоҳ гуфтанд ҷамила каримова сокини бистучорсолаи ноҳияи ҳамадонӣ моҳи июни имсол пас аз ҷанҷол бо хонаводаи шавҳар кӯдакаш муҳаммадҷон ҳалимовро ба оби наҳр партофтааст ҷасади тифлро баъд аз як ҳафтаи ҳодиса ёфтанд хонаводаи шавҳар мегӯяд ҷамила каримова аз аввал бо онҳо муносибати хуб надошт ва зоҳиран бо қатли кӯдак хостааст интиқом бигирад худи зан гуфтааст пайваста зери таҳнаву маъломати оилаи шавҳар буд ва қасди куштани худу кӯдакашро дошт бино ба ҳукми додгоҳ ин зан дар мурофиа гуфтааст аввал тифлро ба об партофт то дар дасти каси дигаре намонад ва азоб накашад дертар аз райи худкушиаш гаштааст вай дар додгоҳ гуфтааст аз кардаи худ сидқан пушаймон аст ва аз додрас хостааст то зам будан ҷавонӣ ва пушаймониашро ба эътибор гирифта ҷазои сабуктар диҳад як манбаъ дар додгоҳи хатлон гуфт ҷамила каримова давраи адои ҷазоро дар зиндони низомаш умумӣ сипарӣ хоҳад кард ба қавли манбаъ ин ҳукми дуввуми каримова дар тақрибан ним соли охир мебошад дафъаи аввал додгоҳи ноҳияи ҳамадони ӯро бо ҷурми дуздӣ ба зиндон маҳкум карда буд ба сабаби хурди кӯдакаш муҳаммадҷон ҳалимов иҷрои онро ба таъхир гузошта будааст бо иловаи айби пешина ӯ дар маҷмӯ 16 сол дар зиндон хоҳад буд афзуд ҳамсоҳбати радии озодӣ ҳукми додгоҳ дар оғози моҳи октябр содир шуда аллакай ба иҷро даромадааст мақомот мегӯянд касе барои бозбинии ҳукм муроҷиат накардааст талоши радиои озодӣ барои пайдо кардани наздикони ҷамила каримова ки дар ноҳияи шамсиддини шоҳин зиндагӣ мекунанд бенатиҷа буд маълум нест ин зан дар бораи шароити зиндагиаш ба онҳо чӣ гуфтааст ва ё шикояте доштааст ё не баъзе аз ҷомеашиносон мегӯянд ба эҳтимоли зиёд зан дар ҳолати начандон хуби рӯҳӣ қарор доштааст ки тифли худро ба об партофтааст вале дар ҳукми додгоҳ гуфта мешавад ҷамила каримова руҳансолим аст ва ба табобати маҷбурӣ ниёз надорад мақомот дар шаҳри турсунзода ғарби душанбе чилу се занро бо гумони машғулшудан ба танфурӯшӣ боздошт карданд нашрияи қонун ва ҷомеаи вазорати корҳои дохилии тоҷикистон навиштааст ки моҳи сентябр чор гурӯҳи корӣ аз ҳисоби кормандони пулис дар шаҳри турсунзода амалиёти ахлоқ гузарониданд ба навиштаи нашрия занҳое ки дар марказҳои дилхушӣ ва дискоклубҳои ин шаҳр ба танфурӯшӣ машғул буданд боздошт ва ба ташхиси тиббӣ ҷалб шуданд натиҷаи ташхис маълум кардааст ки ду тан аз ин занҳо гирифтори бемории хатарноки сироятӣ буданд вазорати корҳои дохилии тоҷикистон гуфтааст ки изи дасти занҳоро гирифта онҳоро ҷарима кардааст созмонҳои ҷамъиятӣ ҳамеша аз кори кормандони вазорати корҳои дохилӣ нисбат ба занҳое ки бо гумони танфурӯшӣ боздошт мешаванд интиқод мекунанд аз ҷумла созмони шабакаи шоҳ оим ки вазъи занони танфурӯш дар тоҷикистон ва иризистонро таҳқиқ мекунад дар як гузориш дар соли 20 ба созмони милали муттаҳид аз тахиру шиканҷаи танфурӯшон маълумот дода буд дар ин гузориш омадааст маъмурони милиса ҳангоми боздошти танфурӯшон бо ваъдаи он ки онҳоро аз идораи милиса намебаранд аз онҳо ошкоро пул меситонанд дар баъзе маврид маъмурони милиса аз баъзе танфурӯшон пайваста пул мегиранд ва ҳангоми амалиёти боздошт ба онҳо намерасанд бар асоси тағйири ахир дар одеки ҷарима барои машғул шудан ба танфуруши ду баробар бештар шудааст агар қаблан барои ин кор аз50 то 1с0 сомони ҷарима пешбинӣ мешуд ҳоло ҷарима то 150 сомонист барои такрори ин амал аз 150 то250 сомони ҷарима ва ё 15 шабонарӯз ҳабс муқаррар шудааст зимнан бино ба иттилои манобе вазорати корҳои дохилии тоҷикистон дар соли 208 ҳудуди 60 зан ҳамчун бадахлоқ ва танфуруш сабт шуданд ин шумора 32 нафар ноболиғ буда 1500 нафар аз 18 то си сола ва боқимонда аз си сола то боло ҳастанд ненси пелоси раиси маҷлиси намояндагон ва марк эспер вазири дифои амрико рӯзи 2у октябр вориди пойтахти афғонистон шуданд баъде расидан ба мақоми вазир дар моҳи июл бори аввал аст ки марк эспер ба афғонистон меравад сафари сенатор ва вазири амрикоиро аломате аз талошҳои нави иёлоти муттаҳида барои хотима додан ба тӯлонитарин ҷанг дар таърихи амрико медонанд бино ба гузоришҳо марк эспер бо раиси ҷумҳур ашрафғанӣ мулоқот карда ба дидори баъзе аз 14 аз нафар арбозониамрико меравад иёлоти муттаҳида ҳажда сол аст ки эътилоферо раҳбарӣ мекунад ки барои ҷазо додани алқоида ва аз ҳукумат рондани толибон дар соли ду0з1 таъсис дод сафари марк эспер тақрибан як мо баъдаз он сурат мегирад ки доналд трамп раиси ҷумҳури иёлоти муттаҳида музокироти сулҳ бо толибонро боздошт гуфта мешуд ки дар сурати созиши сулҳ бо толибон амрико метавонист паҳазор сарбозашро аз афғонистон ба кишвар баргардонад хабаргузории а прес гузориш додааст ки марк эспер рӯзи бу октябр ба хабарнигорони ҳамроҳаш гуфтааст вашингтон метавонад 8600 сарбозашро ба амрико баргардонад ва бо ин ҳам талошҳо барои мубориза бо алқоида ва гурӯҳи баном давлати исломӣ осеб набинад ӯ гуфтааст ҳадаф ҳанӯз ҳам расидан ба созиши сулҳ мебошад бонки ҷаҳонӣ мегӯяд агар суръати кӯҳиши фақр дар кишварҳои осиёи марказӣ ва аз ҷумла тоҷикистон чун солҳои пеш идома мекард то охири имсол миллионҳо нафар аз банди камбизоатӣ раҳомешуданд баёнияи ин муассисаи байналмилалии молӣ дар дӯстонаи рӯзи байналмилалии маҳви фақр нашр шуд дар баёния омадааст дар муддати ҳашт сол аз соли дуҳазорду то соли ду0азорунӯ дар тоҷикистон сатҳи камбизоатӣ аз ҳафтод дарсади мавҷуд то бс5ан дарсад расид аммо солҳои баъдиб бонки ҷаҳони суръати баланд фавқулода суз шуд ва ваз тағйири чандоне накард дар ин солҳо теъдоди камбизоатҳо дар тоҷикистон ба ҳисоби миёна фақат я дарсади камтар шудааст ба тахмини бонки ҷаҳонӣ агар давлати тоҷикистон суръати пешинаро нигаҳ медошт то охири сол аз миёни аҳолии нӯ мллон нафарӣ фақат я мллион нафарашон ва ё андаки бештар аз с дарсад камбизоат буданд дар таҳқиқи нави бонки ҷаҳонӣ дар бораи камбизоатӣ дар осиёи марказӣ омадааст тағйири сати коҳиши фақр ба каму зиёд шудани рушди иқтисодӣ дар кишварҳои минтақа вобастааст дар тоҷикистон то соли дуҳазрҳш муҳоҷирони кориаш солона миллиардҳо доллар ба хонаводаҳояшон мефиристоданд ва иқтисоди кишварро ба пешҳаракат дода дар халос кардани мардум аз фақр кӯмак мекарданд баъди он соли буҳронӣ ва солҳои баъдӣ интиқоли пул ба кишвар камтар шуд ва ҳамин гуна иқтисоди тоҷикистон ҳаракати пешинаашро аз даст дод ба гуфтаи бонки ҷаҳонӣ фахру камбизоатӣ бештар аз ҳама дар деҳоти кишварҳои минтақа дида мешавад аммо солҳои ахир иқтисоддонҳоса иқтисодии ҳукуматро ҳам бисёр танқид мекунанд ки нагузоштааст теъдоди камбизатҳо камтар шавад баръакс ба гуфтаи онҳо сиёсатҳои нодуруст сабаб шудааст ки дастовардҳои пешин камазсар шаванд бонкҳои бузурги тоҷикистон дар чанд соли ахир гирифтори мушкилот шуданд фасоди густурдаву кушанда барои соҳибкорӣ ба эътирофи худи мақомот дар тамоми сатҳо боқӣ мондааст молиёти зиёду ришвахорӣ рақобати носолим сабаб шудааст ки ҳар сол ҳазорон соҳибкор ё муфлис шаванд ё дар умум ува як хабари варзиши ҳам дорем паҳлавонони тоҷик дар қаҳрамонии ҷаҳон оид ба самбо миёни устодон ки дар шаҳри лимасолии қибрис ҷараён дорад дар рӯзи аввали рақобатҳо 19д октябр семедал ба даст оварданд дар ин бора ба радиои озодӣ маҳмуд абдуллоев муовини сардовари қаҳрамонии самбои ҷаҳон миёни устодон субҳи рӯзи якшанбе бисту октябр аз шаҳри лимасол хабар дод ба иттилои маҳмуд абдуллоев дар ин мусобиқа аз тоҷикистон шаш паҳлавони пур таҷриба ширкат доранд дар рӯзи аввали мусобиқа се паҳлавони тоҷик рақобат карда ҳар се бо медал сарфароз гаштанд раҷабали холов бо медали нуқра ва ду нафар шариф қурбонов ва сатор сайфиддинов бо медалҳои биринҷӣ мукофотонида шуданд бояд гуфт ки варзишгарони собиқадори тоҷик ҳамасола дар қаҳрамонии ҷаҳон миёни устодони самбу ширкат варзида ба натиаои баландноил мешаванд ҳамин гуна аз байни шаш паҳлавоне ки дар ҳамин ҳол дар қибрис мебошанд дар мусобиқаои пештара шариф қурбонов едали тилло амшедсаломов раабалхловва сатсеааа акнун расидем ба фурсате ки ман барои шумо қурбиасри хориироеямкиа ваба аминтартиб я долларн сомонив дирам яврд сомонивд дирам ва ҳазр рубли руси сомониву дирам арзиш дорадяне рубли руси нисбат ба ҳафтаи пеш андаки болотар рафтааст ташаккур мегӯямки маро дар ин чанд дақиқа тамошо кардед ва албатта фаромӯш накунед ки ман ҳамаи шуморо дар давоми рӯз боз мунтазир мешавам бо хабарҳои тоза ва гузоришои ҷолиб рӯзатон ба хайр бошад ва барорикор барои ҳарякатон